бародаро барои дӯстдорони симентал, симентали тоза ғнаҷини димоҳа, хурду хӯроки 100%, ягон камбудӣ надора. Ина бародаро ғнаҷинча қарор дорад дар ноҳияи шаҳри Туз. номерои WhatsApp +7 926 061 71 81 бародаро. номерои телефон 55 800 52 12. касе да махкул меша марҳамат харидорӣ куне. нархаш 7300 сомон бародаро. бо савдо мешава. ягон харидори аниқ боша савдо меша бародаро. ина ҳа хубакай, ягон камбудӣ надора. маша ина ҳа на гӯш мекуна гапа мегира бародаро. на хурду хӯрокш соз. ина дами моҳи худашда аҷоибай бародаро. то ҳол ширам мехӯра бародаро. то ҳол ширам мехӯра. неки ай шир мақсад биромадагия, неки шир ти мехӯра бародаро. фар беяки хушвак. касе да маъқул мешава марҳамат харидорӣ кунем бародаро. ғнаҷинча дар ноҳия